دوستان عزیز این ای پاتالوگی که شما دیدین گیپسا کردم خطی پراستوی زدگی های برادران عزیز این که شما نگاه کنین که ما فوگین سیدکش زدیم شپاکیلوفکش این اکثر کن باید زده که کامرا کنم نشان تاموتم اینا دو تا ویکلوچا تل دوره ایرا یاتش لیوستر میشه یاتش گالاگن میشه سیمپلی میشکشیدگی ما олишков накем ҷои галагинора иш витишка ҳай наишков шумо дидите витишка ҳай ина ак нигоҳ кунем то охира тамошо кунем мо мира шпаклёвка мекунем баъд шкоф мекунем симора мебурорем рисумкаш мезанем шумо нигоҳ кунем ки ами чӣ хел меояд баъд минениётона дар комментария бинависем дӯстони азиз ки ами паталог чӣ хел омадагӣ баъд мо гуфтанамона размери ин хона 5 ба 280 давоми навора тамошо кунем иншааллоҳ ки бо махултон мешавад рисунка мешавад дӯстони азиз ду силои эмулсия сафед задагим баъзе ҷойҳош ҷое ки стики гипса кардам фуги задаги буд ҳамонҷоаш каму беш тарай акоз мо рисунка ки мезанем ба ҳамон хотир камераш кардаистам ки шпаклёвка кардагим поли ҷои шлангора бризагим шкоф кардагим ҳамон тайвай хулоси гап паталоги ки оз рисунка мешавад наинҷа отметка омодаги 20 сантиметр ай деволи иса 20 иса ҳар чори гулда 20 сантиметри ай девол дур отметка мондаги оз рисункаш мезанем скотчи зарқати бо нишон азиз инака полни скотчоша задагиам ина рисункае ки дар хонаи 5 ба 280 мешавад паталог шуда ина бародаро рисункаш ози мо мира бо мезанем шумо тамошо кунем ин тарафаш хеле ранги чоркунҷа ори дора ин тарафаш ин хел дора ин тарафе ки ними борики 282 ами хона ҳардаш анами хела ин ними ки 5 метра ҳан анам хели сета дора баъди байн хели мақсад дора хай бо ҳар рисунка ҳар хел мешавад мақсади рисунка шайхе кардагим шумо нигоҳ кунед косметикаш мекунам ози бо нишонтон метавон баъд тарзи скочданӣ гуфтед тарзи скочданиш дар ҳамин канал бидурӯен ҳастай мақсад чӣ хел скоч зада мешавад баъд тамошо кунем бо вақтнояд бигирем баъдан иҷақози мо ҳамин чиставои нишон метаем инҷа скочданишина задагием мақсад пеши хона чӣ хел буд баъди ремонти мо чӣ хел мешавад шумо нигоҳ кунед дар ҳамаи паталоги ки ай гипса кардам лагиай ҳамхел рисункаҳо кардам дӯстони азиз ина ака скотчое ки шумо дидед ина байндаи хеле кардагием люстри майдаг меояд ба ҳамон хотир лакруки ки мо задагием ҷои плафонора ай шкалани свети ки тумбоо задагиай аян ҳамон свет чиста ҳан ҳамон света боқимондаян ҳамон ранга мо дар ҳамон ҷои плафонао байнда задагием ана ки барои наи ҷое ки боқӣ мондагиай инаҷада тайёр кардагием камтарак фарқ мекунад леки бояд дига свет биёяд ба ҳамон хотир мо айсар тайёр кардем штоби ки разница дошта бошад барои наиҷода мезанем бояд разница дошта бошад ба ҳамон хотир хай бо мезанем ози фақат ман чиставои нишон додистам бародари азиз чиставоиша фақат тамошо кунед рисункаи паталоги ки мо мезанем бо нигоҳ кунем ки чӣ хел меояд наи ними борикдор хеле чоркунҷа дора ду параш хеле дора хулоси гап ки давом шуд азиз полни ду силой задем 100%. Инака ози скотчора меканем шумо нигоҳ кунед ки ҳамин рисункае ки мо дар паталоги прастоӣ задем чӣ хел омадагиа мақсад саволо бошад бародари азиз комментария да бинависен ҳатман ҷавобша мегирем ва бо агар дар комментария сарфам нарем намин номерода муроҷиат кунед ватсап имо ҳастай дар онҷа бинависен ё галасавой кунед ҷавобша роитон мекунем хулоси гап ҳозир меканем шумо тамошо кунед ки чӣ хел меояд паталог гипса кардон шпаклёвка каги эмулсияи сафед задагиай ду слои шпаклёвка шкурка ду слои дига ай эмулсияи сафед клеқати баъд инами рангора мо скотчон азем ду слои накатат кардагим иншааллоҳ ки ноз меканем нигоҳ кунем
результате ки ҳамин фигурае ки мо чертёж кардем баро мекунем ки намхе дӯстони азиз результати рисункаи потолоки мо тарзи кӯрзании коркардаш дар ҳамин канал ҳаст. Дигар намудаш инаи яхе намудоиш ки бо мо пешниҳоди шумо кардем. Ина бародари азиз плафон дора, ама на рисунка, на рисункаи бараш, рисункои навдош, на рисункаи байнаш, на рисункаи илаш. Инам хеле дӯстони азиз, на шумо метавонед бо камтарин расход ина инҷада 3 литр ва демулсе рафтагиай 4 та коли рафтагиай скотчи 1 сантиметра дедуна рафтагиай ай 5 кол 4 та баъд 2 сантиметра я тайга истифода бурдагиай. Ина хулоси гап ки метавонем ки ба эмулсия ранг тайёр кунем, ба валик бизанем, метавонед дар шпакловка бидозем бизанем. خلاصی گپ این بود رسوم‌های نوبتی ما زنده باشین. این نمره در واتساپ ما است، مراجعه کنین. کدوم در کارای باقی دستگیری کنین همین کانال ان شاء الله با رسوم‌های ایمولسیایی که در رسوم‌ها ما زدیم کاتالوگ دا قاق شدگی این نگاه کنین. چورکنجویی که جوی پلافون میویا از سویتی گلود ما رسوم‌ها زدگیم تنبا کردگیم ما اون سویته اوش کمتر бо дигар светаи умнитара мақсад ки падбори мода хел бояд мешид иҷада қоқақбойна хафакои плинтусоша задему люстр галагинуша кар ба шарте ки бихаран бичаспонем бо инаиҷа ба свет нишонтон метем бо мебинен ки агар нахаран хулоса ки видео амиҷа амиқа мешава бе люстр бе плафон боқи тамошо кунем дастгирӣ кунем ҳамин канала иншааллоҳ ки бо рисункҳои айвошта бо фасон пешниҳодтон мекунем. зиёдаи 10 навор дар ҳамин канали секретои устугӣ аст. инаи номрои ватсапа номрои ватсап дар муроҷиат кунед барои мақсад анами рисункҳо хитон ки зада натонен ёе ки дар хона набошед мо мақсад мезанем метимтон проблема нест. Тамошобинони азиз мо ҳамин рисункае ки дар потолок задем полни тамом кин хона тайёрай. Ана плафон люстр ёша хичон мезанан якмаш деимаш ки ҳози буҷет нестай барои ёра харидан. Ана буҷет ки шава мехаран мечаспонан хичон. хулоси гап ки ин ҳамин рисункае ки мо задем ин ҳамин рисункае ин ҳамин рисункае ина шумо тамошо кардин аввалаш. баъдан ин ҳамин номро дар ин ватсап ҳастем муроҷиат бикунен барои нархаш барои ҳамаш суҳбат мекунем. навхел потолокҳои пурастоя навхел орову торо метавем. боқӣ зиндаву саломат бошед бо ҳамин канали секретои устугӣ бошед.